салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбат ҳам мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро пешкашатон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. чемпионати ҷаҳони имсола оид ба самбо ба варзишгарони тоҷик 2 медали биринҷиро ҳадия сохт. Хушқадам Хусраву паҳлавони маъруфи тоҷик дар қаҳрамони самбои ҷаҳон ки дар шаҳри Чхонҷуи Кореяи Ҷанубӣ доир шуд, дар рақобатҳо оид ба самбои варзишӣ дар вазни то 62 кило медали биринҷӣ ба даст овард ва бо ҷоизаи молӣ ба маблағи $1500 амрикоӣ мукофотонида шуд. Ёдовар мешавем ки Хушқадам соли гузашта унвони қаҳрамонии ҷаҳонро касб намуда буд. Дигар варзишгари тоҷик Сорбон Латипов дар қаҳрамонии ҷаҳон дар рақобатҳо оид ба самбои размӣ дар вазни то 62 кило бо медали биринҷӣ ва ҷоизаи молӣ ба маблағи $1500 амрикоӣ мукофотонида шуда буд. Бояд гуфт ки натиҷаҳои нишондодаи гӯшнигирони тоҷик дар мусобиқаи имсола нисбат ба қаҳрамонии самбои ҷаҳон дар соли гузашта хеле паст аст. Ба назари коршиносон иллати паст шудани натиҷаҳои варзишгарони тоҷик дар қаҳрамонии самбои ҷаҳон ба ширкати хеле ками онҳо дар мусобиқоти имсолаи байналмилалӣ вобастагӣ дорад. Лигаи кӯдакону наврасони футболи Тоҷикистон бо ҷоизаи беҳтарин лигаи наврасон дар Осиё дар соли 2019 мукофотонида шуд. Гузоришамон дар ин хусус. дар шаҳри Куала-Лумпури Малайзия конфронси севуми ҷавонони Конфедератсияи футболи Осиё баргузор гардид. Дар ҳамоиш беҳтарин лига, академия ва мураббӣ дар соли 2019 муайяну мукофотонида шуданд. ҷоизаи беҳтарин лигаи наврасони Осиёро лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон ба даст овард. ҷоизаро ба директори лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон Ҳувайдо Давлатбеков, котиби генералии Конфедератсияи футболи Осиё Дато Виндзор Ҷон ва собиқ нимҳимоятгари дастаи Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ Пак Ҷисун тақдим намуданд. аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиё барои иштирок дар ин чорабинӣ якчанд меъёрҳои худро дошт ки лигаи футболи кӯдакон ва наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ба тамоми гӯем меъёрҳое ки талаботҳое ки аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиё буд қонеъ гардиданд, яъне сазовор донистанд ва ин беҳтарин ҷоиза аст ки дар мобайни давлатҳои Осиё ҷои аз аввал дониста шуд. Баъд аз мақсад аз лигаи футболи кӯдакон ва наврасони Тоҷикистон сазовори ҷои дуюм лигаи Ю-18 Япония дониста шуд. Яъне ки ин як барои миллати тоҷик як дастоварди хеле ҳам хуб аст. бешак дастовардҳои футболи кишвар аз кӯмаку таваҷҷӯҳи хосаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ сарчашма мегирад. ин аст ки таи солҳои охир футбол дар Тоҷикистон бо суръат рушд намуда шумораи зиёди насли наврас ба варзиши рақами яки ҷаҳон ҷалб мегардад. дар сохтори роҳбарикунандаи Федератсияи футболи Тоҷикистон тағйирот ба амал омаданд ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон интихоб гардидани муҳтарам Рустами Эмомалӣ ин лига аз нав дар вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуда пурра ба кори ӯ ба роҳ гузошта шуд. солҳои ахир лигаи футболи кӯдакон наврасон мусобиқаҳоро байни дастаҳои кӯдакону наврасони Тоҷикистон ҳам дар хона ва ҳам дар сафар ташкил намуд. яъне ин лига дар пешрафти футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон ба тарбияи футболбозони наврас, дарёфти футболбозони наврас, рушди соҳаи мураббигарии футболи кӯдакону наврасон саҳми хеле зиёд дорад. бояд зикр намуд ки таи чанд соли охир дар футболи наврасон тараққиёти назаррас мушоҳида мегардад. аз ҷумла соли 2018 мунтахаби наврасони то 16-солаи кишвар дар чемпионати Осиё ба гирифтани нишони нуқра мушарраф гашта рохати ширкат дар чемпионати ҷаҳон 2019-ро ба даст овард ва дар ин мусобиқаи фаруҷаҳонӣ дар гурӯҳи худ ҷои сеюмро ишғол кард. ҳамчунин тими наврасони то 15-солаи кишвар ба марҳилаи ниҳоии мусобиқаи ҷоми Осиё баромад. дастпарварони лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон заминаи асосии футболи касбии тоҷик дар ояндаи наздик буда нишондодҳои назарраси футболбозони наврас умедвории моро барои ояндаи дурахшони мунтахаби кишвар бештар месозад.
бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба бунёду барқарорсозии толору майдончаҳои варзишӣ дар маркази шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоату деҳоти дурдасти мамлакат аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти чорбоғи ноҳияи варзоб як маҷмӯаи наву замонавӣ барои машқу тамрини намудҳои гуногуни гӯштин ва дигар намуди варзиш мавриди истифода қарор дода шуд. Дар давраи истиқлолияти давлатии кишвар таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба варзиш ба маротиб афзоиш ёфт. Инро ба назар гирифта ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои кишвар толорҳои хурду бузурги варзишӣ бунёд ва навсозӣ мешаванд. Ҳамин гуна як толори муосири варзишӣ дар ҷамоати деҳоти чорбоғи ноҳияи варзоб бо иштироки раиси ноҳияи варзоб ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба иншоотҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи варзоб ва дигар шахсони масъул мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. зимни шиносоӣ иттилоъ дода шуд ки толори варзишӣ аз ду ошёна иборат буда ошёнаи якум барои машқи бадан бо фарогирии ҳама намуди таҷҳизотҳои муосири варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ошёнаи дуюм барои омода намудани варзишгарони риштаи гӯштинҳои миллӣ ва ҷудо бо тамоми шароит фарогир карда шудааст. бояд қайд намуд ки дар толори варзишӣ зиёда аз 50 нафар варзишгарон машқу тамрин менамоянд ва мо боварии комил дорем ки ҷавонони мо дар оянда парчами ватани азизамонро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд. қайд кардан ба маврид аст ки ҳамаи таҷҳизотҳои варзишӣ бо маслиҳату тавсияи мутахассисони соҳаи варзиш харид ва дар ихтиёри варзишгарон гузошта шуд ки шодиву нишоти варзишгарон ҳаддуканор надошт, зеро ин толори варзишӣ заминаи хубест барои омода намудани варзишгарони ҳирфаӣ дар ин манотиқи кишвар. пешасама миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз медорем ки барои мо наврасону ҷавонон тамоми имконату шароитҳои муосирро муҳайё сохтанд. зери сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат варзишгарон имконат пайдо намуданд ки дар мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ ширкат варзида парчами ҷумҳурии тоҷикистонро баланд бардоранд. мо насли хушбахт ва пуриқболи даврони соҳибистиқлоли кишвар ки баъд аз бунёди чунин як толори варзишии замонавӣ дучанд тамрин намуда дар оянда парчамбардорони сарзамини биштособ гардем ва барои миллату давлати хеле содиқона хизмат намоем. толори мазкур бо кӯмаку дастгирии соҳибкори маҳаллӣ шоҳрух турсунов бо харҷи беш аз 200 000 сомонӣ сохта ба сокинони ин деҳот туҳфа карда шуд. бо бунёд ёфтани иншооти замонавии солимгардонӣ шароити арзанда барои баргузор кардани мусобиқаҳои варзишӣ фароҳам гардид. акнун насли наврасу ҷавони ноҳия имкон доранд ки дар вақтҳои озод аз омӯзиши барномаҳои таълимӣ ба машқ машғул шаванд ва аз имконияти муҳайё гардида бо самар истифода баранд. имрӯзҳо дар шаҳри абудаби амурати муттаҳидаи араб мусобиқаи ҷаҳонӣ оид ба ҷиу-ҷитсу байни варзишгарони аз 18 сола боло идома дорад. тоҷикистонро дар ин сабқати бонуфуз се варзишгар зери роҳбарии алиҷон давлатов муаррифӣ менамоянд. ба ин тарз ба узви мунтахаб варзишгарон муҳаммадҷон хоҷаев дар вазни 55 кг, амриддин қурбонов дар вазни 56 кг ва маъруфҷон назарзода зери вазни 77 кг шомил шуданд. бахшида ба рӯзи парчами ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе мусобиқаи кушода оид ба якарбаи шарқии карате киёкушинкай баргузор гардид. тафсилоти бештар дар сюжети таҳия намудаи ҳамкорамон. мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе оид ба карате киёкушинкай бо ташаббуси федератсияи киёкушинкай дар ҳамбастагӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе ташкил гардид. дар сабқат беҳтарин варзишкорон аз шаҳри душанбе бо шумули 150 нафар ширкат варзиданд. дар маросими ифтитоҳи мусобиқа аз ҷониби масъулин қайд карда шуд ки нави якарбаи шарқии киёкушинкай зодаи даврони соҳиб истиқлол аст ва дар давоми мавҷудияти хеш борҳо эътибори давлатро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд
бардоштаанд. Масалан, соли гузашта дар чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ба варзишгарони ватанӣ муяссар шуд то сазовори унвони қаҳрамонӣ гарданд. Ин дастоварди шоёни тарбиятгирандагони федератсия беподош намонда бо ҷоизаҳои президентӣ ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта қадрдонӣ шуданд. мусобиқаи мазкур ҳам барои онон як марҳилаи омодагӣ ба сабқати минбаъдаи сатҳаш баланд маҳсуб ёфт, зеро ин варзишгаронро дар пеш мусобиқаи байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ мунтазир аст. ҳадафи баргузории ин мусобиқа пеш аз ҳама ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба ин намуди зебои варзиш ба ҳисоб меравад ва мо медонем ки имрӯз зери сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон варзишгарони мо дар мусобиқаҳои сатҳи гуногуни байналмилалӣ ширкат варзида шарафи ҷумҳурии тоҷикистонро баланд бардошта истоданд ва ҳадафи ин баргузории ин мусобиқа ҳамин аз он шаҳодат медиҳад ки мо то тавонем аз байни ин варзишгарон беҳтарин чеҳраҳои нави варзишро дарёфт намуда ба мусобиқаҳои сатҳи гуногуни байналмилалӣ сафарбар намоем. дар мусобиқаи бози шаҳри душанбе ширкати даста аз кумитаи марказии ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурӣ шоистаи таҳсин буд. даста дар ҳайати 30 нафар варзишгар иштирок кард. дастаро устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Аскар Кароматов роҳбарӣ намуд. ҳамин аст ки дар мусобиқаи кушоди шаҳрӣ аз дастаи мазкур 8 нафар сазовори ҷои якум гардид. яке аз медали тилло ба варзишгари умедбахши ин ришта Айюбҷон Гулов мутааллиқ аст. ман мехоҳам ки баъд аз ин мусобиқа дар давлати Россия чемпионат ҷаҳон баргузор мегардад, дар он ҷо иштирок намуда сазовор ҷои аввал гардам. ҳамин тавр варзишгарон Билол Гулов, Довуд Раҳимов, Муҳаммад Кароматов, Шамсулло Каримзода, Муҳаммад Мақсудов, Беҳрӯз Ҳаётов, Иброҳим Достиев, Шаҳбози Исмоил, ҳомиҷон ҳомидов аз дастаи ташкилоти мададгории мудофиа мақоми аввалро касб карданд. инчунин ба дастпарвари мураббии ҷавон Аскар Кароматов Самира Кулиева муяссар шуд то дар вазни 35 килограмм шаҳди пирӯзиро чашад. Я уже в карате занимаюсь почти 2 года. Я хочу стать чемпионкой мира, и чтобы я получала всегда первые места. Я хочу радовать свою семью, чтобы они всегда радовались мною. طول دوما مشهد که من در карате کیوکچینکای مشق میکنم و من در 23 کیلو جای یکم را گرفتم. میخوام که بسیار جای اول را گیرم. варзишгарон Салоҳиддин Зиёев, Аслиддин Маҷидов, Исмоил Ҳикматов, Судай Сайвалиев, Умеда Нуралиева, Шаҳбози Исмоил аз бахши десантчони клуби ҳавопаймоии ташкилоти мададгории мудофиа ба гирифтани зинаи ифтихории дуввум мушарраф шуданд. ҳамчунин Зинур Фахриддинов, Алиҷон Сидиқов ва Мустафо Гулов дар вазнои хеш арзандаи мақоми сеюм гаштанд. ногуфта намонад ки дар мусобиқа ашхосе низ ҳунарнамоӣ карданд ки аз фаъолияти варзишгариашон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. ман соли равон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок карда 4 рафиқамро мағлуб карда ҷои аввалро гирифтам. ман дар бисёр мусобиқаҳо ҷои аввалро ишғол кардам ва мехоҳам ки дар масалан Қирғизистон, Қазоқистон ва мехоҳам ки дар ин мусобиқа ҷои аввалро гирифта парчами Тоҷикистонро бардорам. сол ба сол ихлосмандону ҳаводорони ин нави яккарбаи шарқӣ дар минтақаҳои мухталифи кишварамон афзоиш меёбад. ҳадаф пеш аз ҳама ин талабот аст, яъне ки бачаҳо мехоҳанд ки биштортар дар мусобиқаҳо ширкат варзанд ва мураббиҳо ҳам завқманд шудаанд, ман мехоҳанд ки бисёртар шогирдон ширкат варзанд ба сатҳи дараҷаи техникаву тактикӣ шогирдони худашонро мехоҳанд баланд бардоранд. гуфтанд ҷоизаст ки аксарияти медалҳои ба даст овардашудаи варзишгарони федератсия дар соли қаблӣ аз мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ бештар ба наврасон тааллуқ дорад. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки дар федератсия таваҷҷӯҳи кӯдакон ва наврасон зиёдтар аст. зимнан дар соли гузашта ба 5 варзишгари федератсия муяссар шуд то ба рӯйхати гирандагони ҷоизаҳои президентӣ ҷиҳати иштироки фаъол дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта шомил гарданд. Я слушаю, कि मैं карате ҷоршим дар Карамат фаст анҷом мекунам. Ман соҳиби 2 медал шудам дар Ӯзбекистон. Ман медал гирифтам бо
جا در این مسابقه میخوام جای اولی نبگیرم 21 نوامبر من برم چمپیون جهان میخوام جای اولی نگیرم. дар фарҷом ғолибону ҷоизадорони мусобиқа бо медалу диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон дар бозии даври панҷуми марҳилаи интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2022 аз тими миллии Мянмар бо ҳисоби 3-4 шикаст хӯрд. бозии даври панҷуми марҳилаи интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи F миёни тимҳои миллии Мянмар ва Тоҷикистон дар шаҳри Мандалай баргузор шуд. дар нимаи аввали дидор мизбонон хеле фаъол буданд ва зуд ба ҳуҷум мегузаштанд. ба ҳамлагари онҳо Лам Мансуан дар дақиқаи даҳуми бозӣ муяссар шуд ки тӯбро аз ҷаримагоҳ ба дарвозаи меҳмонон ворид намояд. баъди 26 дақиқа ҳисоб баробар шуд. 1-1 тӯбро аз ҷаримаи 11 метрӣ ё пеналти ҳамлагар Манучер Ҷалилов ба ҳадаф расон. ҳуҷумҳои пайҳами мизбонон боз ба гол анҷомид. голи дуввуми миянмариҳоро дар дақиқаи 41 боз ҳам Лам Мансуан аз масофаи наздик ба самар расонид. нимаи дуввуми дидор низ пуршиддат гузашт. голи севуми мизбононро Аунг Туҳу дар дақиқаи 48 зад. баъди 9 дақиқа Фарҳод Восиев ҳимоятгари мунтахаби Тоҷикистон бо зарбаи сар тӯбро ба тури дарвозаи мизбонон ворид намуда ҳисобро тағйир дод. 3-2 дар дақиқаи 63 дидор боз футболбозони Мянмар муваффақ шуданд. голи чаҳоруми миянмариҳоро Маун Луин ба самар расонид. пас аз 14 дақиқа ҳамлагари мунтахаби Тоҷикистон Манучер Ҷалилов голи севуми дастааш ва голи дуввуми худро дар ин бозӣ ба дарвозаи мизбонон зад. ҳамин тариқ мунтахаби Тоҷикистон бо роҳбарии сармураббӣ Усмон Тошев мутахассиси ӯзбекистонӣ аз тими миллии Мянмар бо ҳисоби 3-4 шикаст хӯрда аз 3 имтиёз маҳрум шуд. Раҷаб Расулов дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият менамояд. номбурда нозикиҳои футболро ба кӯдакону наврасон меомӯзонад. тафсилоти бештар дар сюжаи омода намуда ҳамон. дар қаламрави Тоҷикистон ҳам футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш ба ҳисоб рафта, дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёдро касб намудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятҳоро пиёда гардонидааст. дар доираи барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 бандҳои он муҳайё сохтани шароит барои машғул шудан ба футбол ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани иншоотҳои марбути соҳа, пайдо намудани истеъдодҳои нав дар байни наврасону ҷавонон, гузоштани замина барои рушди футболи касбӣ ва мукаммалгардонии фаъолияти мураббиёну доварони ин намуди варзиш дар назар дошта шудааст. ба ин хотир аз мураббӣ вобастагӣ зиёд дорад. ӯ бояд бо ин роҳ раванди тамрини омӯзиши футболро ташкил намояд, то кӯдакон барои ҳамешагӣ дар футбол ҷалб шаванд ва бозингари хуб гарданд. омӯзиш додан на танҳо фаҳмонидан, нишон додан ва маслиҳат додан аст. ин пеш аз ҳама дар раванди тамрин доштани малакае ки тавонад бе сухан ва бе ягон таъкиду маҷбурсозӣ ба тарбияи нозикиҳои ин варзиш сабаб гардад. муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе аз зумраи мактабҳоест ки дар омода ва тайёр кардани бозингарони лаёқатманд саҳми назаррас дорад. ман дар намуди футбол тӯли 6 моҳ мешавад ки машғул ҳастам. ман мехоҳам дар оянда мисли Лионел Месси, Кристиано Роналдо футболбозӣ номӣ шавам ва ман мехоҳам ки парчами миллати худро баланд бардорам. ногуфта намонад ки дар Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе мураббиёне кору фаъолият мекунанд ки дорои дараҷаи тахассусиянд. инчунин онҳо барои такмил ёфтани малакаву маҳорати мураббигӣ дар курсҳои бозомӯзии Федератсияи футболи мамлакат ҳамеша ширкат меварзанд. яқин аст ки кори назарраси мактаб дар мусобиқаҳои на фақат дохил, балки берун аз марзи ватан низ баралу зоҳир мегардад. чуноне ки пештар зикр кардем, дастпарварони мактаб дар сину соли гуногун дар чанд сабқат аз қабили ҷомҳои Владимир Ғуломҳайдаров, Терказарян, Султон Мирзоев, Аҳмадҷон Ёрмуҳаммадов ва чемпионати шаҳриву ҷумҳуравӣ фаъол буданд. инчунин иштироки тарбиятгирандагони мактаб дар фестивали байналмилалӣ ва мусобиқаҳои анъанавии байналмилалӣ шоистаи таҳсин аст.
من میخواهم با دروازه های رقیبان بسیارتر گل زنم. من از فوتبال بازان تاجیک میخواهم مثل رستم سایرов فوتبال باز شوم. дар мо кӯдакону наврасони лоиқатманд соҳиб истеъдод зиёданд ки метавон бо боварӣ гуфт ки ояндаи дурахшон ва номбардори футболи кишвар хоҳанд шуд. ҳадафи аслии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба футболи шаҳри душанбе нест ин тарбия ва ташкилу муҳайё кардани шароит барои рушди ҳунари кӯдакон дар ин самт аст. дар ҳоли ҳозир академияи футбол таъсис дода шудааст ки дар он бозигарони наврас тамрин намуда нозикҳои ин намуди варзишро меомӯзанд. мавриди зикр аст ки муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ дар тайёр ва омода кардани варзишгарони лоиқатманд саҳми назаррас дорад. аз ҷумла дастпарварони он имкон пайдо карданд то фаъолияти варзиширо дар дастаҳои лигаи олӣ ба амсоли истиқлол, барқчӣ ва локомотиви помир идома диҳанд. илова бар ин бархе аз тарбиятгирандагони мактаб ба узви мунтахаби наврасони кишвар шомил шуданд. дар мусобиқаи меҷмеъ бозӣ кардаи мехоҳем ки дар ин мусобиқа ғолиб бароем. ёдовар мешавем ки имсол мунтахаби наврасони то 16 сола ва 17 солаи кишвар дар ҷоми интихобии осиё ва ҷоми ҷаҳон ширкат варзиданд. аз ҷумла наврасони то 16 сола ба даври ниҳоии сабқати қораи осиё роҳ ёфтанд. мунтахаби наврасони то 17 сола бошад дар ҷоми ҷаҳон фаъолияти хуб нишон дода дар бозӣ бо тими якачини Камерун пирӯз омад. дар бозӣ муқобили Испания ва Аргентина ҳам хуб истодагарӣ кард. илова бар ин мураббиёни мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ кору фаъолият мекунанд. ин наврасонеро ки мураббӣ Раҷаб Расулов таълим медиҳад мақсад доранд то дар оянда ба узви ҳайати мунтахаби наврасон шомил гарданд. من طولی 9 ماه شاید در اینجا مشق کنم و نازکی فوتبال را با من رسولوف رجب نشان می‌دهد. ما می‌نداری خود را با پرزیدنت فدراسیون فوتبال می‌رسانم که با ما این خیلی شرایط را مهیا کرده است. мусобиқаи қаҳрамонии тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои занона ки барои бори дуввум баргузор шуд бо пирӯзии дастаи хатлони шаҳри бохтар ба анҷом расид. дар мусобиқаи имсолаи қаҳрамонии тоҷикистон миёни занон 10 даста ширкат дошт. мусобиқа аз 2 давра иборат буд ва ҳар як даста 18 бозӣ анҷом дод. дастаи хатлон аз 18 бозӣ дар 16 тоаш пирӯз шуд, як бозиро мусовӣ кард ва дар як бозӣ мағлуб гашт. ҳамин тариқ хатлон бо 49 имтиёз дар ҷадвали мусобиқа мақоми аввалро касб намуд. дастаи зебонистои шаҳри душанбе ки ҷои дуввумро гирифт бо медалҳои нуқра мукофотонида шуд. ба дастаи зебои ноҳияи дӯстӣ ки ҷои севумро аз они худ кард медалҳои биринҷӣ тақдим гардид. кумитаи тадорукоти мусобиқа беҳтарин бозингаронро муайян кард ки бо ҷоизаҳои худтиравӣ мукофотонида шуданд. ба меҳруна Файзуллоева аз дастаи хатлон ҷоизаи дарвозабони беҳтарин, ба Меҳрангез Шарипова аз дастаи хатлон ҷоизаи нишонзани беҳтарин, ба Некубахт Худододова аз дастаи зебонисо ҷоизаи бозингари беҳтарин ва ба Ашур Гадоев сармураббии дастаи хатлон ҷоизаи мураббии беҳтарин супурда шуд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудаем. мутмаинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, шоду пирӯз бошед.